Закоти фитр дар кадом шакл дода мешавад? Оё онро бо пули нақд додан мумкин аст? Агар дар бораи пардохти закоти фитр сухан ронем, пас он бояд дар шакли ғизо дода шавад, ки ин ҳам метавонад хурмо, ҷав, арзан, биринҷ, мавиз, ҳуртумон ва ғайра бошад. Он метавонад, ки маҳсулоти хӯрокаи оддӣ бошад, вобаста аз оне, ки дар ин ва ё он маҳал чӣ байни мардум бештар мақбул аст. Агар дар он ҷо арзан истифода баранд, пас бо арзан пардохт кунед. Агар хурмо бошад, пас бо хурмо. Агар биринҷ бошад, пас бо биринҷ пардохт кунед. Уламо бар он иҷмоъ кардаанд, ки пардохти закоти фитр бо маҳсулоти хӯрокворӣ афзалтар аст, махсусан дар шакли ғалла ва ё дона, барои мисол арзан, биринҷ ва ғайра. Дар ин бора дар Саҳеҳ Бухорӣ, ҷилди 2, китоби закот, дар ҳадиси 1503 омадааст, ки ин аз ибни Умар ривоят шудааст, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод. Паёмбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки амр ба андозаи як соъ додани хурмо ва ё ҷавро ҳамчун закоти фитр муқаррар кардам барои ҳар як мусалмон, ғулом бошад ва ё озод, мард бошад ва ё зан, ҷавон ва ё ин ки пир, бояд пеш аз намози иди фитр пардохт карда шавад. Дар ҳадиси дигаре, ки дар Саҳеҳ Бухорӣ, ҷилди 2, китоби закот, ҳадиси 1510 омадааст, ки Абу Саиди Худрӣ ривоят мекунад: дар замони паёмбар мо барои фақирону мискинон дар рӯзи фитр як соъгӣ ягон намуд маводи хӯрока медодем ва таоми мо аз ҷаву мавиз ва қуруту хурмо иборат буд. Ҳамчунин дар дигар ҳадис дар китоби Саҳеҳи ибни Ҳузайма, китоби закот, дар ҳадиси 2417 аз ибни Аббос ривоят шудааст, ки садақаи Рамазон, яъне закоти фитр, ба миқдори як соъ пардохт карда мешавад. Агар касе бо арзан бидиҳад, ин бояд қабул шавад. Агар касе бо хурмо бидиҳад, ин бояд қабул шавад. Ва агар касе ки бо мавиз бидиҳад, пас ин низ бояд қабул шавад. Ин аст якчанд ҳадис дар ин мавзӯъ. Хулоса, бояд бо маҳсулоти хӯрока пардохт кард, бештар дар шакли дона ва ё ғалла. Дар мавриди пардохти закоти фитр бо пули нақд бошад, пас иҷмоъ дар он аст, ки бояд бо таом пардохт шавад. Шумо наметавонед, ки закоти фитрро бо ягон чизи дигаре пардохт кунед, хоҳ ин пул бошад ва ё либосе барои фақирон ё мебел. Ҳамаи инро мешавад, ки ҳамчун як садақаи маъмулӣ диҳем, на ба шакли закоти фитр. Ҳамчунин дар ҳадисҳои дар боло овардашуда возеҳу ошкор гуфта шудааст, ки закоти фитр бояд то намози ид пардохт карда шавад, барои оне ки фақирону мискинон ин рӯзро ҷашн бигиранд ва таоме барои хӯрдан дошта бошанд. Агар ки закоти фитр бо пули нақд ва ё қимати таом дода шавад, пас онҳо метавонанд, ки он пулро ба таъхир гузоранд. Аз ин рӯ уламо бар ин иҷмоъ карданд, ки пардохт бояд дар шакли маҳсулоти хӯрокворӣ бошад, то ин ки онҳо барои худ таоме омода кунанд ва дар рӯзи ид ташвише аз набудани таом накашанд. Шумо метавонед, ки пули нақд ва ё қимати таомро ба шахси масъул ва ё ба ягон созмони хайриявие бидиҳед, ки ӯҳдадор баронанд, ки бар ин маблағ маҳсулоти хӯрокворӣ харидорӣ намуда ба ниёзмандон тақсим мекунанд, аммо ба шарте ки пардохт бояд дар шакли маҳсулоти хӯрокворӣ ба гирандаи ниҳоӣ бирасад. Бисёре аз одамон фикр мекунанд, ки фақат додани пул ба камбағалон басанда аст, аммо дар ин бобат ҳадиси тасдиқкунандае нест. Гузашта аз ин, хулоса кардан аз рӯи фикри худ бо дар назар нагирифтани аҳодиси саҳеҳ ва ё Қуръон қатъиян манъ мебошад. Тибқи ривояте, ки дар китоби Саҳеҳ Бухорӣ, дар ҷилди сеюм, дар китоби Мусолаҳа, ҳадиси 2697, ки дар он Оиша, Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад, аз паёмбар ривоят кардаанд, ки эшон гуфтаанд: ҳар ки бар ин амри мо чизи наве дохил кунад, ки аз он нест, он амр мардуд, яъне радшаванда аст. Ва ҳамчунин ҳадисе, ки дар китоби Саҳеҳ Муслим, ҷилди сеюм, дар ҳадиси 4267 омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд: ҳар ки дар дини мо амалеро эҷод кунад, ки бар он амри мо нест, пас он амал мардуд аст. Ҳамин тариқ навоварӣ дар дин манъ аст. Закоти фитр бояд дар шакли маҳсулоти хӯрока пардохт карда шавад, чуноне ки дар ҳадис муқаррар шудааст. Пардохт бо пули нақд ва ё дар шакли дигар иҷоза дода намешавад. Закоти маъмулӣ бошад, ҳеҷ гап нест, аммо закоти фитр бояд ба шакли маҳсулоти хӯрокворӣ пардохт карда шавад. Баъзе аз мардум бар ин иддао мекунанд, ки дар замони паёмбар пул як чизи нодир буд ва пули коғазӣ бошад умуман вуҷуд надошт, ки ба назари онҳо гӯё ин сабаби пардохти закот дар шакли маҳсулоти хӯрока шудааст, дар ҳоле ки имрӯз ҳама чиз тағйир ёфтааст. Аммо онро ба назар намегиранд, ки дар замони паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пул, Динору дирҳам аллакай дар муомилот буд. Бигзор, ки дар шакли коғаз набошад ҳам, вале пул дар муомилот буд. Аз ин рӯ, ин гуна далелҳо беасосанд ва закоти фитр бояд танҳо ба шакли маҳсулоти хӯрокворӣ пардохт карда шавад, на ғайри ин.